возвращаться, хотя там рядом есть медучреждение, у них есть медпункты, или выгоняли их из дома. Да, то есть любой член семьи. Ну, то есть вот такая система должна работать, да? Или мы, исследователи, дар соли 2014 бошад дар давоми 10 моҳ 777 нафар шаҳрвандони шаҳри Душанбе муроҷиат карданд. Мехостам гӯям ки яъне ин рақамҳо аз он гувоҳӣ намедиҳад ки ҳолатҳои зӯроварӣ дар оила зиёд шуда истодааст, балки мехостам гӯям ки ин ҳолатҳо буданд, вале муроҷиати занон зиёд шуда истодааст. Аз кадом хотир? Яъне вақте ки мо дар маҳалҳо вохӯриҳо мегузаронем бо занони хонашин, дар донишгоҳҳои олӣ, дар муассисаҳо ва дар дигар ҷойҳои пойтахтамон вақте ки вохӯриҳо доир менамоем, яъне дар ҳамин самт занон аз он бархурдор шуданд ки яъне ҳаст маконе ки онҳо метавонанд ба он ҷо бо мушкилоти худ муроҷиат намоянд. ва дар баробари он ки занон бо масъалаҳои худ муроҷиат мекунанд, инчунин моҳҳои охир мардҳо низ муроҷиат карда истодаанд ва масъалаҳое ки онҳоро ба ташвиш меорад, яъне ҳам марду ҳам занро ба ташвиш меорад, ин нигоҳ доштан пойдории оила мебошад. Яъне аз ин шумора 32 нафар мардҳо буданд ки муроҷиат намуданд. хайр масъалаҳои гуногун ҳастанд, яъне ҳастанд мардҳое ки аз ҳамон корҳои кардаи худ пушаймон ҳастанд ва мехоҳанд ки мо бо дигар тараф ҳам суҳбат кунему, яъне онҳо оштӣ шаванду оиларо нигоҳ доранд.